аломатҳои огоҳкунанда. Расми якшаш якдигарро бурида гузаштани роҳҳои аҳамияташон баробар, яъне дар чорроҳа. Ин аломат огоҳкунанда буда, ронандаро огоҳ мекунад, ки аз пеш чорроҳа аст. чорроҳа ҷойи хатари зиёд чӣ ба нақлиёт, чӣ ба пиёдагард аст, барое ки дар ин ҷо самтҳои нақлиёти гуногунтараф аст ва барои рух надодани садамаҳои нохуш қоидаҳои ҳаракатро риоя кардан лозим аст. аломат дар масофаи 50-100 метр дар маҳаллаҳои аҳолинишин ва 150-300 метр берун аз маҳаллаҳои аҳолинишин гузошта мешавад. худи чорроҳа баробар ва нобаробар мешавад. аломати якшаш баробар аст ва маънои онро дорад, ки дар чорроҳа гузаргоҳи нақлиётҳо баробар ҳастанд, вале нақлиёти тарафи рости шумо афзалият дорад ва ба он роҳ додан лозим аст. инчунин нақлиётҳои роҳи оҳан, масалан трамвай, дар чорроҳаҳои баробар бартарӣ доранд. ронандагони мошинҳо бояд ба ин нақлиётҳои роҳи оҳан роҳ диҳанд, новобаста ки аз кадом тараф омода истодаанд. ҳангоми дидани ин аломат ронанда бояд суръаташро паст кунад, барои он ки аз тарафи рост метавонад нақлиёт дар ҳаракат бошад. мумкин ки хати пешиход ҷойгир бошад. баъзан вақт ҳолатҳое мешавад, ки дар чорроҳаи баробар аз чор тараф автомобил аст. дар ин маврид ронандагон бояд байни худ бо ишораҳои сигналу чароғҳои пеши мошин якдигарро ҳурмат кардаву бо навбат роҳ диҳанд.